салом дӯстон, айни замон дар Нагорни қарор дорем, шаҳри Душанбе. Аз ин тарафи пивзавод ва аз ин тараф бошад церкв. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Бисёре бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин гардиш медароем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Ва дар ин ҷо бошад боғи Ғалаба, парки Победа ва танка. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Ҳавлии калон мебошад, тамошобинони гиромӣ. Масоҳаташ тақрибан 11 сотиқ замин мебошад. Замини калон. ҳама дарахтҳои ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад, бо барқ ва об таъмин аст. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш қоидави мебошад. ва бинои истиқоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед, бинои истиқоматӣ аз ду ошона иборат мебошад. Дар якум ошонаш 5 зархона ҳаст дӯстони азиз ва инчунин боз ошхонаам ҳаст, ҳамомам ҳаст. Меҳмонхона ҳам аз берундари алоҳида дорад, ҳам аз дарунам дар дорад. ва дар ин тараф боз яктаи дигар меҳмонхона, панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин тараф чӣ хеле ки мебинед, навес асту так танурхона. Дар дуюм ошона бошад, боз 4 ҳуҷраи дигар асту як балкони калон мебошад дӯстони азиз. Аз қафои ҳавлӣ низ боз 2 метри дигар ҷо ҳаст. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як ҷои истироҳати тобистона ва дар таги ҳамин ҷой боз падвал аст такхона, тақрибан 2.5 ба 3 бошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. ҳавлӣ бениҳоят хуб мебошад дӯстони азиз. Аз якум ошона шурӯъ мекунем. даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як долони калон аст. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра меҳмонхона ки аз берунам дари алоҳида низ дорад. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. ва ин бошад меҳмонхона дӯстони азиз. меҳмонхона низ дар тагаш такхонаам дорад. ва ин бошад такхона дӯстони азиз. чӣ қадар чизи хуб мебошад тамошобинони гиромӣ. Дар ин ҷо метавонед баъзу чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона мебошад, кухни гарнитур дорад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳавлиро мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед ва ошхона низ треза дорад дӯстони азиз. ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, якум ошона. ва дар якум ошона низ боз ҳамомам ҳаст дӯстони азиз. ҳамом термосам дорад. ҳама дарахтҳои ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад. ва дар ҳавлӣ низ чойлоби ангурам ҳаст. бениҳоят табиати фурам дорад дӯстони азиз. ва ин бошад панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. 4 ба 8 мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, абой ба пурравӣ тайёр мебошад. ламинат мезанед, абой мезанед, тамом дӯстони азиз. як меҳмонхонаи тайёр. дараш алоҳида. дар ин ҷо навес аст. ин бошад танурхона. бана ин бино дӯстони азиз ҳоҷатхона бу кладовка дорад. сабти якум ошона ба пуррагӣ ба анҷом расид дӯстони гиромӣ. акнун мебароем ба дуюм ошона. 4 та ҳуҷраи калон мебошад ва баъд аз он нархи ҳавлиро эълон мекунем. дар дуюм ошона чӣ хеле ки мебинед, як балкони калон асту 4 ҳуҷраи истиқоматӣ.
ҳар дуи ман амин ҳуҷра 4 ба 8 мебошанд дӯстони азиз. размерашон мисли ҳуҷраи панҷуми якум ошона. шашуму ҳафтум ҳуҷраро ба навор намегирем дӯстони азиз. дар ин ҳуҷраҳо айни замон чизҳои соҳиби хона мебошанд. якбора мегузарем ба ҳаштум ҳуҷра. ҳаштум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне нуҳум ҳуҷра. ҳавлӣ дар умум иборат аз тақрибан 11 сотиқ замин, 9 дар хона, 1 долони калон, 1 балкони калон, ошхона, таъмурхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ва чӣ хеле ки гуфтем, аз қафои ҳавлӣ боз 2 метри дигар ҷои холӣ ҳаст дӯстони азиз. то охирам манам хел рафтагӣ мебошад. ва ман амин тан каме бошаду боғи ғалаба. ҳавлӣ дар назди боғи ғалаба қарор дорад. ҳамаи ҳавлиро пешкаши шумо кардем дӯстони азиз. умедворем махлутон шуд. нархаш бошад $130,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои амиқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.